салом дӯстони азиз, бозам хушомадед ба канали ман. имрӯза влоги худро мехостам оғоз кунам аз сафари дуру дароз ба як области Россия. хостам шуморо ҳам бо ҳам гирам. ҳозир бошад субҳи саҳар, соати 5 саҳар ҳаст. ман наздик шудистам вокзалда. истодаем вокзал холӣ, одам кам, бе ғарзи ман ду касам ҳамҷа шиштагиам, дига ҳеҷ ки нест. дӯстони азиз, ман уже дар иҷа поезда шиштам. поезд ҳамагӣ 3 минут истод. мана дар иҷа уже ҳаракат кардистем. чихеле ки мебинен поезд вагони пласкард, лекин бисёрам удобне. ин вагонҳои нав мебошад. байни ҷойҳо анам хел парда кашидагӣ, хоб меред. столикошам боша калонтар, вагонои пештара майда будам. иншолло 7 соат пас дар Москва мерасем, худо хоҳад. дӯстони азиз, дар ин видео ман хостам худма камтар ба шумо шинос кунам. мо 7 сол мешавад ки дар шаҳри Россия, Воронежский област зиндагӣ мекунем, оилавӣ, бо шавҳарам, ба кӯдаком. мо соҳиби 4 фарзанд ҳастем, 1 духтару 4 писар. писари калоним 19 сола, фарзанди дуюмам 15 сола, сеюмги фарзандам 6 сола, чорумги фарзандам боша 5 сола. ин сафари ман 10 рӯза мебошад. чихеле ки мебинем, ман бе кӯдако рафтистам, кӯдакома катим нагирифтам. духтарчам 15 солай, додароша ба ҳамон мондам. кӯдакора мебара садик, вай садик мегира бегонӣ. духтарчамам 10 рӯза каникул шуда, ай момент истифода бурдем, бигемам меша. ба онҳо хӯрок мепаза, шикамошона сер мекуна. шавҳарам боша кор мекуна, бегонӣ дер мебиёяй кор. хулоса ҳамин хел. дӯстони азиз, мо гузаштем шаҳри Липецка, шаҳри Калугая. бо ин тарафш дар ёдам нест. чихеле ки дида истодаем, ман ба Москва расидам. ҳозир боша ба тарафи метро ҳаракат кардистам.
ки мебинед, ман аз метро баромадам. Ин тараф ман бояд ки автобус дашта аэропорти Внуково равам. дӯстони азиз, ба автобус ҳам шиштем, ба тарафи аэропорти Внуково равон шудастам. ман ба аэропорт расидам. дар инҷа боша намихел як ҷойи хоб будай барои хоҳишмандон. дар рӯзда телевизор дорад, дар рӯз пӯшида мешавад, лекин намедонам, нафаҳмидам ина нархш чанд бошад. то рейси мана хело вақти дига ҳаста, 7 соат мешинам нигоҳ карда. дӯстони азиз, дар инҷа аллакай даруни самолёт ман паридан сёмка накардам. дар инҷа уже мо расидем. Иркутская область. беҳад 6-6.5 соат паридем. бисёрам монда шудем, хаста шудем. иншоалло акнун бор дар видеои оянда шуморо қатъӣ мегирам. шаҳри Иркутска ба шумо нишон медиҳам. дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳофизӣ мекунам. тансияту хонаобод бошед то наворҳои оянда.